салом дӯстони азиз, як духтаре синни солаш 1978 дар шаҳри Москва ба мо муроҷиат кардагӣ аст, ки мехоҳам бо як марде хонадор шавам, ки ду фарзанди маро қабул кунад. худаш дар шаҳри Москва аст. мехоҳад, ки бо як марде оиладор шавад, ки муъмини мусулмон бошад, фикри фарзандои ин касро кунад ва мехоҳад, ки дар ҳаёт одамеро пайдо кунад, ки то охири зиндагиша қатиш бошад. агар марде, ки дар фикри зиндагӣ бошад, марҳамат дар ватсапи мо нависед. номерҳои мо болои экран ҳаст. анами ватсап аст. дӯстони азиз, 1978 таваллудаш. хабарҳои хушро интизор аст. ман фикр мекунам, ки бародарони мо, бародарони муъмину мусулмон хеле зиёд ҳастанд ва мехоҳам, ки чунин зани муъмину мусулмон дошта бошанд. иншоалло, ки ин духтарак ягон камбудӣ надорад. худо нигаҳбонтон бошад.